Шабакаи Салом алейкум тақдим мекунад. Наҷот дар ростӣ аст. Ҷавони роҳи сафар пеша мегирифт, модараш ӯро оғӯш кард, гуфт: «Бачаҷонам, зинҳор дурӯғ нагӯ, зеро наҷот дар ростӣ аст». Ӯро гусолонид, ҳамроҳаш 100 танга дод. Ногаҳ ба дасти дӯстон афтод, пештар пиёда мерафтанд. Дӯстон гуфтанд: «Эй ҷавон, ба худ пул дорӣ?» Гуфт: «Пул дорам, 100 динор пул дорам». Дуздон ханда карданд, гуфтанд ки ту чӣ моро масхара дорӣ? Зеро пештар дӯстҳоро медиданд, пулҳоро ҳар куҷо рӯс мекарданд, надорем бо ҳар баҳона. Назди сардор меоранд, сардор мегӯяд ки эй ҷавон, ба худ пул дорӣ? Мегӯяд ки бале, ҳамроҳам 100 динор танга дорам. Гуфта тангаҳоро берун мекунад. Сардори дуздон ҳайрон мешавад, мегӯяд: «Эй ҷавон, чаро дурӯғ намегӯӣ?» Гуфт: «Метарсам ки дурӯғ гӯям, нофармонии модарам мешавад. Модарам ба ман амр карда буд ки зинҳор дурӯғ нагӯй». Каме хомӯш буд. Ногаҳ сардори дуздон чашм шурӯъ ба гиря кард, гуфт ки эй ҷавон, метарсӣ ки нофармонии модарат шавад, ман ки аз Худо наметарсам. Гуфт, аз ҳамон рӯз даст кашид, гуфт ки бо тамоми ин гуфт дигар дуздӣ намекунам. 100 тангаро дод.